дар шароити имрӯзаи коронавирус ва пас аз дубора ба фаъолият оғоз намудани толорҳои варзишӣ риояи қоидаҳои беҳдошт барои ҳар нафари тамрин мегирифта ба таври ҳатмӣ ба роҳ монда шудааст. масъулони толорҳои варзишӣ низ ин омилҳоро ба фаъолияти корияшон ҷорӣ намуданд ки ин аз амнияти саломатии варзишгарон дарак медиҳад. толори варзишии Spirit 55 яке аз толорҳои зебову замонавии пойтахт аст ки бо тамоми шароитҳои варзишӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. аз ин лиҳоз шумораи тамрин мегирифтагон дар ин толори варзишӣ кам нестанд. ба ин хотир масъулони толори варзиширо мебояд масъулияташонро дучанд намуда ба тозагии толору олатҳои варзишӣ аҳамияти ҷиддӣ диҳанд. зеро созмони байналмилалии тандурустӣ барои ҳифз ва таъмини тандурустии аҳолии ҷаҳон риояи қоидаҳои беҳдошт ва гузарондани корҳои профилактикӣ дар маконҳои зист ва кориро барои ҳама ҳатмӣ донистанд ки бояд мо низ бо дарки баланди масъулият дар ин бобат бетараф набошему ҳамеша онҳоро риоя кунем. табибони тоҷик низ таъкид менамоянд ки риояи қоидаҳои беҳдошт ва гузарондани корҳои профилактикӣ дар фаъолияти толорҳои варзишӣ ба таври ҳатмӣ ба роҳ монда шавад. ҳар як таҷҳизоте ки барои варзиш пешбинӣ шудааст дар толорҳо пеш аз оғоз, яъне ки соати коре ки онҳо сарф мекунанд, бояд дар он ҷо шахси мутасаддӣ вобаст карда шуда бошад ки тамоми таҷҳизотҳое ки дар он ҷо ҳастанд бояд ки безарар гардонида шаванд ба модҳои хлордор, яъне ки безарар гардонида шаванд. аз даромадгоҳи худи толорҳо, яъне қолинчаи безараргардонӣ гузошта шуда бошад. дастаҳои дар ҳамон дар баромадҳои зинапояҳо ҳастанд. бояд ки ҳама рӯза баъди ҳар як даромаду баромади варзишгарон ё ки шаҳрвандоне ки ба оҷо ташриф меоранд, бояд ки аз тарафи шахси вобастшуда бо назорати шахси мутасаддӣ, яъне ки инҷо бояд ки тоза ва безарар гардонида шаванд. ва тез бояд баъди ҳамин ҳавои на танҳо дохили бинои варзишӣ, ҳавои дохили ҳуҷраҳои кориам, хонаҳом бояд ки чӣ қадар мо тез иваз кунем, ин хубтару беҳтар мешавад. ҳамчунин табибон тавсия медиҳанд ки дар дохили толор ҳангоми тамрин кардан варзишгарон фосилаи иҷтимоиро нигоҳ доранд ва аз оғӯш гирифтан худдорӣ намоянд. ҳангоми атса задан низ даҳони худро бояд пӯшонанд, зеро ҳангоми риоя накардани ин омилҳо эҳтимоли паҳншавии вирус мавҷуд аст. имрӯз мо мегӯем ки ба даст салом накунед, барои чи якдигарро дар оғӯш нагиред, барои чи якдигарро набусед. ин пешгирӣ роҳҳое ҳастанд ки роҳҳои пешгирӣ, ё ки дар ҳолати ба варзиш машғул шудан мо аҳса мезанем, ё ки сулфа мекунем, ё ки оби даҳонам дар вақти мисол варзиш будан аз оби даҳон мепарад. барои ҳамин агар дар ҳамин ҳолат мабодо яке шахс дар вуҷудаш ягон намуди бемориҳои сироятӣ гузарандаро дошта бошад, аз ҷумла коронавирус агар дошта бошаду дар ин ҳолат ӯ кас ҳис накунад, дар ҳамин ҳолат метавонад ки таҷҳизотҳое ки ҳастанд вақте ки дар ин ҳолатҳо дар болои ин ашёҳо афтад, барое ки муддати муайяне аз 3 то 4-6 соат аз рӯи гуфтаҳо вирус дар муҳити озод зинда мемонад, аммо вай ҳаракаткунанда нест. вақте ки дар вақти аҳса задан аз лоби даҳон ки вай берун шуд, вирус ҳаракат намекунад, ин дар ҷояш меистад. танҳо дар ҳолате ки мо ба даст мезанем ба таҷҳизот, дастҳоро ношуста ба рӯи даҳон даст ки мезанем, дар ин ҳолат мо гирифтори беморӣ мешавем. дар ин ҷо ман аз ин фурсат истифода бурда мо пеш суҳбатҳо ҳам доштем, пешниҳодҳо дода ҳастем дар толорҳое ки дар ҳудуди ноҳияи мо ҳастанд. чуноне масъулони толори варзишӣ ба мо гуфтанд, онҳо дар як рӯз 2-3 маротиба тамоми олатҳои варзишӣ ва толорро бо маҳлулҳои махсуси хлор дошта мешӯянд ки ин барои дур намудани вирусу микробҳо аз таҷҳизотҳои дар истифодаи умум қарор дошта мусоидат менамояд. мураббии Озод Орифов низ роҷеъ ба ин масъала мегӯяд, зуд гузарондани корҳои профилактикӣ дар толори варзишӣ барояшон ба таври қатъӣ ба роҳ монда шудааст. Я думаю, что по всем спортзалам, которые после карантина начали работать, меры профилактики принимаются очень сильные.
Я был в нескольких других залах, тоже видел. У нас какие меры? Мы обязательно, у нас уборщица с раннего утра начинает уборку, обязательно влажная уборка с хлоркой, со всеми химикатами. У нас обязательно стоят спиртовые растворы, обязательно салфетки. К большому счастью, у нас в подвале есть медицинский центр. Оттуда врачи каждые 2 часа поднимаются в спортзал, смотрят за чистотой зала, подсказывают уборщицам, где надо протереть, где надо почистить. То есть у нас регулярно смотрят за чистотой и за профилактикой зала, чтобы зал был всегда в чистом и в хорошем состоянии. ба ҳамаи мо маълум аст ки дар марҳилаи аввали бемории covid-19 тамоми толорҳои варзишӣ фаъолияташонро қатъ намуда буданд, вале мураббии Катерина Исаева мегӯяд ин ба тамрини ӯ монеъ нашуду тамринҳояшро дар ҳавои кушод бо риояи фосилаи иҷтимоӣ мегузаронид, чунки тавассути иҷроиши машқҳои ҷисмонӣ барои тарзи ҳаёти солими хешро нигоҳ доштан мусоидати фаъол менамояд. Ҳамчунин бо ин восита солимии бадан таъмин шуда, ҳама нуқсу иллат аз бадан дур мешавад. Хотелось бы сказать о том, что профилактика с COVID-19 проводится в нашем клубе очень серьезно. Санитарная работа производится каждую неделю. Проводится санитарная работа, везде установлены кварцевые лампы. Каждое утро и каждый вечер мы проводим кварцевание в зале, в каждом из кабинетов, как спортивно-оздоровительный центр, также и 55-зал. Вот, когда у нас была первая волна, очень много учреждений было закрыто, мы не останавливались, также продолжали заниматься спортом. Только я организовывала тренировки, проводила их аутдор. То есть на свежем воздухе, это были разные площадки, стадион Фрунзе, Парк Победы. Мы старались именно противостоять вот этой эпидемии, мы закаляли свой иммунитет спортом и делали наш иммунитет сильным, здоровым, и он был устойчивым к любым формам, к любым болезням, к любым заболеваниям. дар толори варзишии мазкур инчунин якчанд хизматрасониҳои дигар ба роҳ монда шудааст ки дар онҳо низ тамоми омилҳои қоидаҳои беҳдошт ҷорӣ шудааст ва онҳо ба таври ҳатмӣ чунин қоидаҳоро риоя менамоянд. варзишии мазкур аз толори кӯдакона низ иборат аст ки барои ҳифзи саломатии онҳо чунин корҳои профилактикӣ ҳамарӯза гузаронида мешавад. Это детская комната для девочек, проходит аэробика, групповые занятия. Каждую ночь мы включаем кварц, и после каждой групповой занятия мы обрабатываем хлоркой. мувофиқи меъёрҳои стандартии ҳар як толори варзишӣ бояд бо ҳаммом, дастшӯйӣ ва дигар маконҳои лозима барои варзишгарон муҳайё бошад. толори варзишии мазкур ба талаботҳои зерин ҷавобгӯ буда, ҳамзамон ба тозагии онҳо вобаста ба шароити имрӯзаи коронавирус аҳамияти ҷиддӣ дода мешавад. табибон низ дар ин бора андеша доранд ки тозагии чунин ҷойҳо бояд ба таври ҳатмӣ риоя шавад, вале фаромӯш набояд кард ки дар риояи тозагии чунин ҷойҳо аз худи шахси истифода баранда низ вобастагии калон дорад. аз ин рӯ варзишгаронро мебояд нисбат ба тозагии худ низ беаҳамият набошанд. пеш аз даромадан ба толори варзишӣ бояд тамоми таъминотҳо дар он ҷо бошад, ки шахс бояд ки пеш аз даромадан дар он ҷо душхона бояд бошад, оббозӣ кунад, бо либоси варзиширо иваз намуда дохили варзишгоҳ мешавад. баъди тамом кардани корҳои варзишӣ, яъне ки машғулияташ, баъдан боз оббозӣ карда, баъд бояд ки аз толор берун барояд. ин тавсия барои нафароне ки дохили ба варзиш машғул мешаванд ва нафароне ки
طلوع‌های ورزشی دارن، یعنی که شخصان متصدی میباشند، اینها باید این رو زیر نظارت گیرند و شخصانی که داخل ورزشگاه میشوند حتما در درآمدگاه چیزی که گفتم باید که مواد آنتیسپتیکی گذاشته شده باشد، نقاب ها گذاشته شده باشد، در آنجا حرارت سنج ها باشد که از طرف شخصی که وابسته است باید که زیر نظارت قرار دهد، چون که شاید که شخص همان روز بیمار است، حس نمیکند یا که تبش بلند است، داخل ورزشگاه می شود. باید که در درآمدگاه این باید که از سنجش گذرانیده شود، یعنی که از نظارت دور نمانند باید. ولی در این بابت مربی میگوید با نقاب تمرین کردن و نفس گرفتن برایشان دشوار است. به این خاطر ورزشگران در داخل تالار با پوشیدن نقاب و دستپوشک ها آزادند، اما حتما همه آنها از نظارت میگذرند و هنگام تمرین با قدر امکان فاصله اجتماعی را رعایت میکنند. Тренироваться в маске, особенно нам, тренерам, давать задания в масках очень тяжело дышать. Мы говорим, пожалуйста, можете одевать маски, можете нет. Кто-то в перчатках тренируется. Мы только это одобряем. همچنین او میگوید برای نگهداشت سالمی بدن و تقویت دادن آن آب و تابدهی جسم نقش مهم را میبازد. به این خاطر مربی توصیه میدهد که همه وابسته به امکانیتشان به اجرای مشق‌های جسمانی مشغول شوند. Мой совет: без боязни ходите в спортзалы, поднимайте свой иммунитет, тренируйтесь. Если не в залах, то ходите пешком побольше, на свежем воздухе. Это тоже идет на пользу. Самое главное, вы правильно поймите, человек, который постоянно в физической хорошей форме, естественно, у него иммунитет повышен. И COVID-19 боится людей, у кого очень повышенный иммунитет. Ему, можно сказать, не страшна эта болезнь, с учетом только гигиенической профилактики. Вот и все. Это утренняя гимнастика, это занятия со степом, аэробика со степом, это занятия фитбол, также спортивные танцы, сайкл направления. Вот, поэтому все вот эти направления, они закаляют ваш иммунитет, они пропагандируют вас к здоровому образу жизни и уже задаете своему иммунитету бодрость, заряд, пользу, и тем самым ваш иммунитет становится устойчивым к любым формам болезни. چنانه در برنامه‌های قبلی گفتیم اگر با ورزش و یا مشق جسمانی مشغولید تا اینکه سالمی رو دریابید و یا صحتی تنتان رو تامین نمایید، پس فراموش نکنید که به رعایت تازگی مخصوصا در شرایط امروزه به رعایت قاعده‌های بهداشتی سانیتری نمیتوان به یگان مقصد رسید. حتی نتیجه مشغولیت‌های پیوسته تا نیز منفی خواهد شد. به این خاطر در برابر مشغولیت به رعایت چنین قاعده‌ها اهمیت داده، رعایت آنها را عادت همیشگی خود قرار دهید. زیرا تازگی نیز یک جزئی طرز حیات سالم است که میتواند سالمی شما را حفظ و تأمین نماید.